ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. тамошобинони азиз, ҳозир бошад ман мехоҳам барои шумо нами нарху навои либосҳои арӯсиро навинкора пешниҳод кунам. Ин навор аз бозори Корвон, тарафи пажарка, дуюм дарвоза, магазини арӯс домод. ҳамин дуюм дарвоза дар омадан баробар ҳамин магазина шумо мебинед. марҳамат биёед, беҳад интихобуш васеяй, бисёр фасонои беҳтарин пешниҳод шудагиай барои ҳам арӯсо, ҳам барои домодо метавонед бо омада аз наздик бинед. марҳамат, този нархошона ма шумо да мефаҳмонам. И чанда? 3000 сомон. кори дастӣ қоштилош кати? комплект 3000 сомон. анамхе кори дастиай. размер доре, на? ҳама размерҳо ҳастанд. айн дуюмаш чанда? ассалому алайкум ҳамватанони азиз. муроҷиати имрӯзаи ман танҳо ва танҳо барои занҳост. апаву хоҳарони азиз, занҳои хонашин, модарҳои азиз, мехоҳед дар хона нишаста пул кор кунед. имрӯз бошад ман директор компанияи Фаберлик ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба командаи худам ба кор даъват мекунам. ширкати Фаберлик беҳтарин ширкат аст. 25 сол шуд ки дар рӯи ҷаҳон кор ва фаъолият дорад. барои ба кор даромадан дар ширкати мо, яъне бо мо ҳамкорӣ кардан, дар командаи мо кор кардан мехоҳед, донистани забони русӣ лозим нест. паспорти российский мепурсед, лозим нест. стажи корӣ мепурсед, лозим нест. танҳо якта телефон аз ҷониби шумо лозим аст ки бо интернет пайваст шуда бошад. агар ки кор кардан мехоҳед, дар рақамҳои дар болои экран буда ҳатман нависен ё ин ки занг занед. ҳама нозукиҳои корро, бизнесро, пешрафтанро, чӣ хел директор шуданро ба шумо ман меомӯзонам. яъне мисол маслиҳат мекунем. агар ки шумо розӣ ки шудед, якҷоя иншоаллоҳи раҳмон кор мекунем. ва духтарон ногуфта намонад, шитобе дер накунед. анамин каталоги 19 аз 19 декабр сар шуд то 8 январ. ширкати Фаберлик барои мо анамин тӯҳфаи зебо мондааст, яъне тӯҳфаи гаронбаҳо, яъне каструл ки дар ҳама оила, дар ҳар як хонадони мо лозим ва зарур аст, дар кор аст. шумо мехоҳем бизнеси худро сар кардан, марҳамат худи ҳозир нависен, соҳиби анахел тӯҳфаҳои хуб гарден. саршави кори шумо, яъне оғози кори шумо аз чунин тӯҳфаҳо сар мешавад. иншоаллоҳ ки ба ҳама қуллуҳои баланди Фаберлик мерасен. ман занги ҳар яки шуморо интизорам. дуюмаш 2800. дуюмаш 2800. ҳамаи амино комплекта. ана ин иҷора аст. иҷора ҳам доренда. касе ки мехоҳанд мисол барои прокат, марҳамат метавонед омада шумо низ бинед. инаш чанда? уван 2800 комплект. зеби гардан кати? 2800 сомон. анамо диадемашон, зеби гардан, ҳамхе комплект. кабуд, сабз. бо дар сайт мо арӯз домод инстаграмда ҳаст. инстаграмда метавонед инчунин дар омада арӯз домод теҷе нависед. дар уҷа ҳам аз суратошон, видеошон ҳастай. метавонед аз уҷа ҳам интихоб кунед. хулас интихобшон хеле зиёда. бисёр чизои хушро доранд ки дар дигар ҷоҳо нест. дар иҷа пайдо карда метавонед шумо. ҳозир анамин новинкаҳои диски омадагӣ будай. ман шумода нишон метиҳам. марҳамат, дада комплектҳо. ин дискиётон чанда? ин дискиё наомадаги 3,5 ин дискиё 3,5 анамин сарандоз кати. чанд намуд. анамхе комплект 3,5 сомон будай. дидед рангошона, ина остиношона бинед. материалошон беҳад материалҳои хушрӯ кати. пешниҳод шудаги ҳамашон кори дастиян. наметавонед бо аз наздик бинед. духтаракое ки мехоҳанд ё прокат гиранд ё ки харидорӣ кунанд, омада аз наздик бо хушрӯ бинед хутон. инҷа дабинед чихе интихоб бисёр ай. рости ҳар яки ирамон наметавонем нархоша шумо да гап занем. касе ки мехоҳа омада аз наздик метавона бо худаш бина мустақилона. ана ин барои домодо чандан? ҷомои костюмон ва ё аз 600 сомон. қимати чанд бошад? ана ин барои домодо ҳаст. наборо аз 600 сомон сар мешидай то 4500 сомона комплект. мана бинед чихе хушрӯ.
اینا هم کاری دستی دارن هم заводской این هستن. ایندیسکیوش هم هست پرده. ایندیسکی هم هستن. از مشما نشون میتیم که برای دامادا هم خیلی برای ایندیسکی هم هست. ایندیسکی چندن جمو ایندیسکیو 800 تا 400 سوم. انا ایندیسکیو باشد برای دامادا از 800 سومون سر میشد تا 4000 سومون. خلاص بهترین لباسو پیشنهاد. انا این طرف شانسن. اون طرف هر حساب میشه. پلاکاتوش 800 سوم 700 سوم 1000 سوم 600 سوم 500 سوم 100 سوم. فروششون ایاکی 1000 سوم تا 7000 سوم است. دوستانی عزیزان این کامپلکت های عروسانه از 1500 سوم تا 7000 سوم هستی. پرکات باشد از 100 سوم سر کرده تا 1000 سوم را انمی لباسا را شما پرکات گرفته می توانید. چی برای دامادا چی برای عروسا پرکات پیدا کرده می توانید. از اینجا با اومده خشروترک خشرو از نزدیک بینید. بینانی از این زنه این نبوره بینید چه خشروه. قفوشم نزدیک نشون میتیم. این نبور چنده؟ کامپلکت. این پرکاتش 1000 سومونه. از این قفوشم نشون میتیم. مرحمت بینید دخترکو کسی که پرکات میخواهین اینا هسته. بیایید این دکانی عروس داماد میتوانید همین چیزا را پرکات نیز گیرید. این بینید چه خشروه. تورецکی خورم سلطانو هسته. خلاص بهترین فسونو پیشنهاد شدگی. شما باوری دارم که لباس دلخواهتون میتوانید پیدا کنید. تماشاچیان عزیز با همین نوار امروزه به پایان میرسد. خیر سلامت باشید تا ویدیوهای آینده.